ассалому алайкум тамошобинон ба ҳаводорони канали Libos TV. имрӯзам дар хизмати шумоем дар бозори Корвон. барои шумо нами куртои стили туркӣ майшни духтагӣ неки истеҳсоли Ӯзбекистон стилои туркӣ қати аҷибу духтагӣ на барои шумо комбинашкаш қати яки айта ҳам дора чизе ки танаи шумо наметова барои ё диққата кардем дита дубайноя на апа комбинашка дора на чихол меган озирашда чихол дора ай размери чанд то чанда дорен апа ай 48 то 56 дора марҳамат тагошон намихе истоста боло бобинем стилои туркӣ ки аги нархшон 170 сомон марҳамат бинен 170 дона оптун бо арзон мешавад ина марҳамат бибинен бо иҷада чанд ранг сетка дори апа ҳами қара сетка дори на ина фирмашон чӣ бошад намҷа наистагия каси хай метавона хонда ёшам 170 сомон ина марҳамат каси даки дар кораи занг бизана мо доставка дорем тамоми ҷо тамоми шаҳрҳои Россия доставка дорем иам ҳамин нарх ана ҳамаш ҳами деят ҳамаш як нарх ая ёшам 170 сомон светиш зур будааст баъд санг дора аҳамиятин санг задагия санг қати 170 сомон хеле чизаи то остиношона пешошонам санг задагӣ ҳаст ами сир шафрот ами сир шафрот сеимша анамира имай пеш буёр пеш тамом маяк фикр фаме хушрукно ки хушругиш буброя ки набромадист таиҷада не ина марҳамат бинен ай пеш санги сир қати то иҷара овардагия сангош ма дуртар бигирам ки шумо бубинем яка видеода нағз намия фасон намия неки чида аҷибот хушумя аму чишам биёр зард санги зард шам биёр анамшам биёр мо ина марҳамат бинем сангои зард задагӣ хоида бикрагия анаҷада бо атлас куртаам ҳастай атлас курто камтаи тараф стенапа ина атлас куртоам ҳастай нархи ё 150 сомон ё материалшон чия ё я маечни ина марҳамат маечни бибинем сезони ҳамёй касе ки доставка мехоҳад марҳамат занг зана мо телефонро поёнда мемонем шуморо доставка мекунем анаи савсшам беҳад зур будааст камтарак зуртар